салому алейкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадед ба канали мои канали Қодиров Сайбурон. Бардар як бардар хоҳиш кард ки биё гӯҳои деҳқонӣ дорам амро парту да каналат суханшон менафтем ина бардаро омадем пародаш карпат гусолакаш бақача як моҳа шидагай мега чадум гусолашаи диюм гусолаш будай мега диюм гусолаш я бор дандонша мера нишон тем ина бардар диюм гусолашай дандонуша нишон доресай меҳмики ина дандонои гусолагӣ дорои бардаро сарши басе диюм гусолашай мега гусолакаш бақача як моҳа шида мега ина гусолаш шведо мондаги мега бақои швед мондаги мега шумо тамошо кинед бақача шадиден як моҳа шида саҳар бега чанд литр шир мета 10 литр шир саҳар бега 10 литр шир мета овқот шабта мега то 10 литр шира мета мега бениҳоят гӯи хубай оз мо параша нишон медем шумо намаша ина бардори париго дидесен синаша озима шумо нишон медем чочош хе базебай ина ҳар чочоша ина гӯ бардаро пародаш карпати тоза мега тоза диюмзой мас пишти синаша нишон гӯи шир дорад ҳамира як бор бугӯшен ҳозир ҷӯшиданша нишон метем шумо дара ина улум кадесай шумо бибинед ошам гамаша ина гусолаша бием бардор кадоме бигир ҳамира баракам ё ҳам ширша мехӯрам ҳам гусолакшам бақа бисёр бардор хоҳиш кард ки бақадор парто қимсангӣ рафтем сиёнка кардем ҳам бақадор буд бале чи ки бақа бисёр буд ҳам ҳисоб ина бардоро гусолак бақачаш шведский бардаро тамошо кунед чодир гов мебиша ҷӯшида набуд ду чоҷи дигариша бардаро мега осон ҷӯша кай ошам ябро ҷӯш ду чоҷи дигариша осон ҷӯшира бибардаро чоҷи дигаре буҷӯш пешангира буҷӯш ина бардар ина бардаро дисем шириш тоза дидем бардаро ина қачакаш ҷӯшиданашам нишон додем саҳар бегам то 10 литр шир мета мега ҷӯшиданаш бениҳоят осон ҷӯшакай номрои телефони мара бо номрои хитамон мега гарантия хидмат метиёха гарантия ман номрои хитамон мега габзан мега рости хита бисёр мешнасанд номрои телефони ман 911 21 72 21 гнадини диюмзой бениҳоят карпати хубай занг бизанед бардаро ина хиди бардар нархша мемона қимсангӣ рафта биём хидиш монда буд нархша ина чанд сум мегӯям ира 16000 сомон мега бо арзон меша дастсафка дора дастсафка хидат медонӣ хидат медонӣ мега дастсафкаша хидат фикр ки мега 16000 сомон бо муомила дора хен занг бизанед номрои мара медонед бо муомила мекунам шумо кадигамез то наворанда худо нигаҳбонатон касб караматон барор мехом гӯи бениҳоят гӯи хуб буд бо қачакшам нормалияй